бинандагони азиз, айни ҳол мо қарор дорем дар яке аз маконҳои таърихие ки бо номи Аҷинатепа дар саҳифаҳои таърих сабт шудааст. Бояд бигӯям ки ин минтақа яке аз минтақаҳои таърихӣ ҳаст ки инҷо кофтуковҳои олимон, яъне ки муаррихон ҳанӯз солҳои 1959 оғоз шудааст ва ҳамон яке аз муҷассамаҳои калонтарини Буддо ки имрӯз дар яке аз осорхонаҳои Академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ҳифз мегардад, аз ҳамин минтақа пайдо карда шудааст. Ва мо имрӯз дар барномаи Асрори таърих пиромони кофтуковҳои тозае ки дар ин ҷо сурат мегиранд ё ки сурат гирифта истодаанд қисса мекунем. аз рӯи маълумотҳои таърихӣ дар Осиёи Миёна дайрҳои бисёре буданд ки бо мурури замон ва амри таърих маҳв шуданд. Сайёҳи асри 8 ҳоҷии буддоӣ Хойчоа дар бораи хатлонзамин чунин навиштааст: подшоҳ, аъёну ашроф ва халқи ин ҷо дини буддоиро мепарастанд ва дар ин мулк дайру роҳибон ҳастанд. яке аз беҳтарин ёдгориҳои дини буддоӣ дар ҷануби Тоҷикистон дар мавзеи Аҷинатепа 12 километр дуртар аз шаҳри Қуронтепа дар ҳудуди ҷамоати Киров ҷой гирифтааст. экспедисияи бостоншиносии Институти таърих, бостоншиносӣ ва мардумшиносӣ ба номи Аҳмади Дониш аз соли 1960 то соли 1975 дар Аҷинатепа ҳафтиёд гузарониданд. аз зери хоки ҳазорсола дайри буддоӣ Сангхарама пайдо карданд ки масоҳаташ тақрибан 100 бар 50 метр будааст. дайри буддоии Аҷинатепа соли 1959 аз тарафи Тамара Зелмай барёфт шуд ва то соли 1975 бо роҳбарии Литвинский ва Зелмай кофта шудааст. дар ин дайри буддоие ки мо инҷо мебинем мутааллиқи нимаи дуюми асри 7 ва нимаи якуми асри 8 мебошад. дар ин ҷо дайри буддоӣ дар бисёр дақиқ сохта шудааст ки бараш 50 метр, дарозиаш 100 метр мебошад ва аз ду қисмат иборат аст. қисмати якум ки ҳоло мо истодаем, ин қисмати ҳавлӣ аст, даромадгоҳ ҳавлӣ аст ва ин хонаи калоне ки мо мебинем, дар ин ҷо ҳамун тарафдорони оини буддоӣ меомаданд дар назди пеш аз он ки масалан ба назди буддои бузурги 13 метре ки ёфта шудааст бираванд ва ин ҷо масалан меистоданд ва ҳамун оинҳои маросимашонро иҷро мекарданд. асосан ҳамун буддое ки асосан ба ҳавай саҷда мекарданд ки маросим сурат мегирифт дар куҷо меистод? ин дар қисмати дуюм, дар қисмати худи храм ки ҳозир меравем. дар ин ҷо масалан вақте ки ман ин равоқҳое ки мо инҷо мебинем, як ду се, дар ин равоқҳое ки мебинем, дар ҳар як равоқ якта муҷассамаи буддо меистод ва муҷассамаҳои буддо ки дар ин ҷо мебинем андозаҳош ҳар хел аст ва се асосан дар ҳолати ё дар пози лотос нишастааст ё ҳолати ростизодаи буддо аст. он биное ки аз қисми аз он тараф мебинем, хонаи калон ки он ибодатгоҳи якум ном дорад, дар он ҷо ҳамун буддои 4 метра пайдо карда шудааст ки ба шакли лотос нишаста буд ва баландаи 4 не он баландаи 16 метр ва 13 метр ва аз дигар ҷо аст. ҳозир нишонатон медиҳам ва аз ин ҷо ворид мешуданд ба он ҷо ва дар назди он буддо чӣ мекарданд. баъдан дар ин боз равоқҳои дигар боз муҷассамаҳои дигари буддо буд ки зиёда аз 600 муҷассамаҳои буддо аз 3 сантиметр то масалан 13 метр пайдо карда шудааст. дар ин утоқе ки ман мебинем ин ҷо аз рӯи он навиштаҷотҳое ки пайдо карда шуданд мегӯянд ки дарсхона будааст. барои он ҷо дар пораи сафоре алифбо пайдо карда шудааст ки ба хати Кришна ҳамун навишта шудааст. ва дар ин ҷо аз рӯи он ки Ветроградова хондааст маълум аст ки ҳамун сутраҳои буддоӣ дар рӯи таблеткаҳои гилӣ навишта шудаанд. як ҳамин утоқ дидан мекунем баъд марамат. ман ин бинои калоне ки мебинем, бино ин бино
синфхона ё таълими ӯ будааст. дар یعنی که اینو دیوارهایشو می‌برد. اینا دیوار هستند. من این دیواری که می‌بینید من این قسمت این خشت‌های دوره همون زمان قدیم است. اما من این خشت‌ها سال 2005 2010 ما این رو مخصوص خشت ریختیم و در زیر خشت نو گرفتیم از بالاش اندازه کردیم تا که نگاه داریم تا اون در موقعی که مثلا تمام یادگاری بالا پشت کرده شد. بعدا ما اینو از نو باز می‌کنیم تا که سیاحان از این دیدن کرده توانند. هنگام کافتکاف این دایره بودای زیاده از 600 تا سکه ها پیدا کرده شدند. سکه ها همشون داخلش سوراخی دارند و از طرف زیمل آموخته شدند و این سکه ها کلا در خود همین منطقه در زرخانه وخش یا در زرخانه قبادیان سکه زده شدند. چون که در روی همون سکه ها مهر همین دو سکه خانه موجود است. بینندگان عزیز با خود رسوندم که از همین منطقه این مکانی که ما حالا ایستادیم نشانه های الفبای زمان قدیم یعنی که زمان بودای عصرهای 7 و 8 پیدا شده است که نشانه از قدیمه بودن این سرزمین است و همزمان پیدا شدن سکه ها برام می‌آورد که شاید اینجا خزینه باشد که تنها چیزهای قیمت‌ترین خود را حفظ می‌کردند و یا که شاید یگان صنفخانه بود که اینجا الفبای همون زمان آموخته می‌شد. چون این تصویرات در بسیار جای‌هایی که صنعت بودایی پنج شده است وا می‌خورد. ما آنها را در نقش و نگار عجایب سیگریا، سرندب و ترکستان شرقی می‌بینیم. قهرمانان این منظره ظاهراً نمایندگان اعیان و اشراف محلی اند که به دیر هدیه ها آوردند. نمود ظاهری این آدمان به آدمان نقش و نگار بالالکتپا که در جنوبی ازبکستان واقع است خیلی شباهت دارند. احتمال در هر دو مورد هم رسامان نمایندگان اهالی محلی را منعکس کردند. تنگه ها و باسیاف های دیگری از این جا یافت شده به آخری عصر 7 و ابتدای عصر 8 منسوبند. من با این کلیدار ما وارد میشیم به خانه‌ای که در اینجا بودای 13 متر رو پیدا کردن. بسیار از در مملکت‌های دیگر نه که و یکون در هوای است نه که در منطقه آسیا میماند اصلا کلان نمین. در قسمت راست دریای اومو کلانترین مرکزی بودای این شهر ترمیز بود. در قسمت چپ این بامیون. یعنی که همون بودای کلان تاجیکستان همینجا پیدا شد. من از اینجا خواهم. اینجا کلیداری رواقدار بود که و خیلی تنگ بود که داخلش همون راهبان همون زیارتگرا می آمدن زیارت میکردن و من قسمت پایش در اینجا بود. در این قسمتی که پایش بود و از اینجا از طرف پای میرفتن به طرف سرش. و از استوپا در بالای چیزی که در موزه هست در بالای یکی از پستامین یعنی دیوارها صوفا ساخته شده بود. پیدایش دین و فرهنگ مادی معنوی بودایی با تأسیس و نموی دولت کوشانیان علاقمند است و بعد از تأسیس دولت کوشانیان که نام این دولت در زمان صاحب استقلالی تاجیکستان زنده شده ایستاده است و یکی از ناحیه‌های جمهوری تاجیکستان با نام کوشانیان نام گرفته است. با ابتدای عصر یکم میلادی تعلق دارد و یکی از شاهان ابرقدرت این دولت کنیشکا اصلاحات میگذراند و برابر اصلاحات معموری، پولی، حربی اصلاحات دینی میگذراند و دین بودایی با فرمان کنیشکا دین دولتی، دین
расмии давлати қушониён эълон мегардад. тоҷикистони марказӣ ва ҷанубӣ водии вахш ва хатлон низ ба давлати қошониён ҳамроҳ шуда буд ва ин давлат ва ин минтақа яке аз қисмҳои таркибии давлати қушониён ба ҳисоб меравад. ва аз ин лиҳоз ки дар он замон асосан дини расмӣ ва дини аз лиҳози эътиқодмандон сершумор дини зардуш буд ва тадриҷан дини буддоӣ аз рӯи миқдори аҳолӣ ба ҷои дуюм мегузарад ва яъне дини дуюми осиёи марказӣ ба ҳисоб меравад. беҳуда нест ки ва исботи ин гуфтаҳо он аст ки дар минтақаи ҷануб ва маркази тоҷикистон ёдгориҳои зиёди фарҳанги моддӣ ва маънавии мутааллиқ ба дини буддоӣ ёфт шудааст. ин шаҳодат аз он медиҳад ки аҷдодони мо аҷдодони тоҷик таҳаммулгаро буданд ва ду дин дини зардуш ва дини буддоӣ бо ҳам дар як ҳолати ба ҳамфаҳмӣ ва таҳаммулгароӣ мавҷуд буд. кашфиёти бостоншиносон нишон дод ки ғояҳо ва тасвироти санъати буддо ва умуман маданияти ҳиндӣ ба воситаи осиёи марказӣ ба тарафи шарқ ва осиёи ҷанубӣ гузаштааст, вале аз осиёи миёна ба шарқ на танҳо тасвироти ҳиндӣ балки унсурҳое низ мегузаштанд ки дар осиёи миёна аз нав кор карда шуданд ва ниҳоят такмил ёфтанд. ҳафриёти Аҷинатепа нишон дод ки ҳанӯз дар ибтидои асрҳои миёна дар осиёи миёна санъати наққошӣ ва муҷассамасозӣ ба дараҷаи баланд расида буд. ҳамин муваффақият ба сохтани чунин иншоотҳои мураккаб монанди дайри Аҷинатепа замина гузошт. санъати меъморӣ, наққошӣ ва муҷассамаҳои Аҷинатепа пеш аз ҳама аз дараҷаи баланди тараққиёти санъати қадима дар осиёи миёна, алалхусус дар ҷануби Тоҷикистон шаҳодат медиҳад. ғояҳое ки дини буддоӣ бо худовард, қонунҳои тасвироти динӣ, анъанаҳои санъати гандҳор ва гупта, ҳамаи ин якҷоя дар роҳи ба вуҷуд омадани он санъати нодире ки мо онро санъати тохаристонӣ буддоӣ номидем аҳамият дошт. сари буддо дар ин ҷо ҷойгир шуд ки мустақим рост ба ступа нигоҳ мекард. ступа аз чор тараф бо зинаҳо сохта шуда буд ки ҳамун ки бо ин зинаҳо тамоми ҳамун мардуме ки меомаданд барои зиёрат метавонистанд ки ба болои ҳамун ступа бароянд. баландии ступа дар он замоне ки мавҷуд буд 24 метр буд. диаметраш 25 метр. ҳоли боқӣ мондааст тақрибан 7.5 метр ки боқӣ мондааст. тақрибан ба он зинаҳое ки мавҷуд буданд дар қадим. имсол барои муайян кардани стратиграфия, яъне ҳамун буриши ҳамин ступа ки аз так то поён чӣ хел сохта шудааст, мо ҳаминҷо ба 1.5 метр ба 1 метр мисли чоҳи санҷишӣ кофтем. чоҳи санҷишӣ кофтем ва вақте ки ворид шудем, ин баъд аз 4 метр дар поён тарҳи муҷассама чи ступаи нисбатан қадим баромад. маълум аст ки масалан дар аввал ступа он қадар бузург набудааст ва баъдан давраи дуюм ин ступаро бузургтар сохтанд ва дар байни ступаи якум ва дуюм сикаҳоро гузоштанд ки 6 то сика пайдо кардем. ки ин макон, ин мавзеъ солҳои тӯлонӣ ҷои ибодатгоҳи буддоӣ будад. мана нигоҳ кунед 1 2 3 4 5 6 7 ҳафта хонача баро мебинед ки бехона. дар ҳамин 7 хонача 7 ступаҳои майда истода буд ки ҳар кадомаш барои як намуд касалӣ гоё ки даво буд.
давре ки дар ин ҷо қайд шуд, соли 1959 ин ёдгории таърихие ки ба фарҳанги моддии буддоӣ тааллуқ дорад, аз тарафи олимони советӣ Зеймал ва баъдтар Литвинский кашф шуд ва дар тӯли зиёда аз 15 сол дар ин ҷо ҳафриётҳо гузаронида шуд ва дар ин маҳз дар ҳамин мавзеъ калонтарин ҳайкали буддоӣ буддо ёфт шудааст ки он ҳоло дар осорхонаи миллии бостонии институти таърих, бостоншиносӣ ва мардумшиносии академияи илмҳои Тоҷикистон маҳфуз аст. гуфтан лозим аст ки дар замони соҳибистиқлолӣ ҳафриётҳо аз тарафи олимони институти мо дар ин ҷо идома ёфтанд ва олимон кӯшиш карданд ки ин ёдгориро то ҳадди имкон консерватсия кунанд ва онро ёдгориҳоро бо гил андова намуда қисми асосии ёдгориро ҳоло мо нигоҳ доштем. Он чие ки шумо мебинед, онҳо консерватсия шуданд ва қисми асосии ёдгории аслии ин муҷассама, яъне дар зери ин андоваҳо ва ин гилҳое ки мо онро солҳои 2005-2008 рӯйпош карда будем, яъне маҳфуз ҳастанд. азбас ки бо ибтикор ва дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат дар бобади идома додани ҳафриётҳо ва омӯзиши ин ёдгорӣ соли 2018 кормандони институти мо бо сарварии профессор Бобомуллоев ҳафриётро идома доданд дар ин ҷо. Яъне он тахте ки мо дар он ҷо ҳозир истодаем, ин як тахти асосие буд ки баландии он зиёда аз 20 метр буд ва мо тасмим гирифтем ки қабати фарҳангии ин ступа, яъне ин тахтро омӯзем ва аз мобайн ба мақсади омӯзиш, дидан ва омӯхтани ин қабатҳо мо тақрибан то 7-8 метр, яъне як шурф задем ва маълум гардид ки ин мавзеъ, ин ёдгорӣ дар тӯли зиёда аз 150 сол арзи вуҷуд дошт ва ибодаткунандагони ин муҷассама дар муддати чандин солҳо ин муҷассамаи худро такмил медоданд, таъмир мекарданд ва муҷассамаҳои навро бо мурури замон мегузоштанд. Яъне ин нишонаи он аст ки ин минтақаи Вахшонзамин яке аз минтақаҳои кӯҳани таърихӣ ва аз лиҳози фарҳанги моддӣ ва маънавӣ хеле бой аст. дар замони нав зиндагӣ кардану аз таърихи навини мардуми тоҷик огоҳӣ шудан камтар мушкилӣ пеш меорад вақте мегӯем ки дар ин сарзамин рӯзгори мардум ба буддо эътиқод доштанд ва ки буддоро парастиш мекарданд. вале бозёфтҳои таърихшиносон, бозёфтҳои бостоншиносони тоҷик аз ин минтақа гувоҳ ё ки далели саҳеҳ бар он аст ки дар ин макон рӯзгори бошишгоҳи буддоӣ будааст ва мардум ин ҷо баҳри зиёрат меомаданд. калонтарин буддоро аз ин ҷо пайдо карданд аз осиёи марказӣ ва ин бар он меорад ки мардуми дигар давлатҳое ки дар осиёи марказӣ ба сар мебурданд ба ин ҷо меомаданд ва пайдо шудани сиккаҳои таърихӣ низ ин ҷо як таърихи хосееро гувоҳӣ медиҳад. то истилоҳи арабҳо дар осиёи миёна дини будпарастӣ дини ягона набуд. дар ин ҷо дини зардуштӣ, христиёнӣ,
яҳудӣ низ таъсири худро дошт. аммо дини буддоӣ яке аз динҳои пуриқтидо ба шумор мерафт. пас аз истилои арабҳо халқҳои осиёи миёна ба дини ягонаи ислом гузаштанд. аҷинатепа яке аз ибодатхонаҳое ҳаст ки бозёфтҳои он дар бораи дину оини аҷдодони қадимаи тоҷикон тохариён маълумот медиҳанд ки тоҷикон аз қадим боз санъати баланди тасвирӣ, ҳайкалтарошӣ ва меъмории тараққӣ карда доштанд. дар ин минтақа яъне дар тақрибан 2 гектаре ки ба ин ёдгорӣ ҷудо шудаасту ва ба тобегии вазорати фарҳанг ҳаст, як осорхонаи на чандон калоне барои тамошобинон барои пешниҳод кардани расм ва таърихи омӯзиши ин ёдгорӣ бояд пешниҳод кунем ки ин пеш аз ҳама ҳамкории академияи илмҳо, вазорати фарҳанг ва ҳукумати ноҳияи вахш ва вилояти хатронро яъне тақозо менамояд. ва ман гуфтанӣ ҳастам ки дар рушду намои ин минтақа ва ба минтақаи сайёҳӣ табдил додани ин мавзеъ дастгирии яъне худи аҳолии ин минтақа ва он мардони ватандӯст хеле зарур аст. шояд саволе ба миён ояд ки чаро инҷоро аҷинатепа мегӯянд ва ё ки ба кадом хотир. маълум гардидааст ки рӯзгори мардум аз ин маконҳо ҳар гуна ҳайкалчаҳои буддоӣ пайдо карданд ва гумони онҳо бар он буд ки ин ҳайкалчаҳо бозичаҳои дасти аҷинаҳо ҳастанд ё ки ин ҳайкалчаҳоро аҷинаҳо сохтанд ва ҳамин ривоят танҳо асос шуда метавонад ки инҷоро ба ҳамин хотир аҷинатепа мегӯянд. вале дар ин минтақа замони буддоӣ кадом шаҳр буд ва чӣ ном дошт то ҳол маълум нест.